мебиёям кӯдакҳои мая мезанам ва аз дидаи биноӣ маҳрум гаштам. ҷамоат мода муҳлат мондагиям. мисол мефорад ки алоҳида зиндагӣ кунам. ай магазинҳо қарз мегирем, бо қарз мо ба даст эҳсос мекунем ҳамин либоспӯшония. фарзандони ман мақсад ёфтан мехӯранд, наёфтан мешинанд. талхиҳои зиндагӣ, бенавоӣ, бехонагӣ ва нобиноӣ Шаҳобиддин Ҳабибовро маҷбур намуд ки дари сомонаи Оила.тчро кӯбад. Аслан ӯ аз модар солим ба дунё омада буд ва то 15 солагӣ аз дигар ҳамсолонаш фарқе надошт. дар дил ҳавасҳои зиёде мепарварид. Ин ҷавони орзупарвар мехост ронанда шавад ва мардумро ба манзили муродашон бирасонад. аммо тақдири берам дар синни 16 солагӣ бо Шаҳобиддин бозии номардона оғоз намуда якбора аз дидаи бино маҳрумаш гардонд ва ба ҷои чамбараки мошин асо ба дасташ дод. соли таваллудам 1987 маъюби гурӯҳи якум аз қувваи биноӣ. соли 2007 ба ҳамин беморӣ дучор шудам, аз дидаи биноӣ маҳрум гаштам. мо вақтое ки масҷидҳо ҳуй буданд, дар назди дарвозаҳои масҷидҳо мо бо фурӯхтани хушбӯйҳо машғул будем. аслани кора бигирем, зиндагӣ мо аз ҳисоби нафақа, барое ки нафақаро мегирем, мақсад харид мекунем, то моҳи дигарам мешинем ки мақсад бо эҳтиёт ҳамро расход мекунем, бо моҳи дигар нафақаро мегирем, бо ҳамон зиндагиро давом медиҳем. ин ҷавони қавӣирода бар рағми қисмати номард оила барпо намуд, то кулбори аламҳояшро бо ҳамсараш қисмат кунад. ба сони худаш аз дидаи бино маҳрум аст ҳамсараш, аммо бо амри худованд аз ин зану шавҳари оҷиз 3 фарзанди биною солим ба дунё омадааст. фотима 8 сола, сумая 6 сола ва Шамсияи Шаҳобиддин ҳамагӣ 2 моҳа аст. хай вазбини зиндагӣ ҳамин бехонагӣ мисол хай нами камбуди зиндагӣ мо инам хеле шароит аз зиндагӣ кардестем. мисол дая ҳавли 3 зани ҳеварем, мисол гоҳ мешавад ҷангу ҷанҷол, гоҳ мешавад сос. мисол аймам 2 фарзанд дорум, мисол калон хайнаш майдакай хай нами айрӯи гудак ҷанг мешем, ҷанҷол мешем. хай мисол ҳар як инсонда мисол мефорад ки алоҳида зиндагӣ кунад, мисол бо фарзандош, мисол бо ҳамин оилавӣ зиндагӣ кунад. хай ҳамин чиза мо надорем апаҷон. мисол 3 та фарзанд хайна дар ҳамин давру замон хайна мода мефорад ки мисол хонаи обод дошта бошем. фарзандои моям ба вай худшон мисол зиндагӣ кунанд, мисол бозӣ кунанд, чӣ кунанд дар ҳавли худ. ҳамин чиза мо надорем. ба оҷизияш нигоҳ накарда, умри нисо ҳамеша кӯшиш ба харҷ медиҳад ки фарзандонашро хуб нигоҳубин кунад. мо ба даст эҳсос мекунем ҳамин либоспӯшония. ба даст эҳсос мекунем. хай нами чӣ хел мисол мебинем ки гӯлаш дар киҷояй ҳамун либосам хел совсов мекунам. мисол мефаҳмам ки ана гӯлаш дар киҷояй ҳамун гӯлаш пеш вай мекунам. хай ба дастам мебинам ай пеш мебиёрам гӯлша. хай нами малиш метемша, шири модар метемша. хай малиш доданам мисол харидам барои мо қиндӣ мекуна. ай пенса мегирем, мисол и пенса ба ин пенса намерасона, худ мондаям, мисол зиндагӣ мондаям. акам мо зан шавҳар ҳарду нафақа мегирем. аз дигар нафақа агар нафақаи мо ҳадиақал 360 сомон намерасад. ай магазинҳо қарз мегирем, бо қарз нафақаро мегирем, қарза метем. то ҳол ай магазинҳои шиносон қарз дорам. мехоҳам ки як хонаи алоҳидаи мақсад барои худам бунёд кунаму фарзандое ки ба чӣ азобҳо, ба чӣ меҳнатҳо мақсад ба воя расондам, мехоҳам ҳаминҳорам тарбияи хуб дода. соли 2006-7 буд. ҳамчун оилаи эҳтиёҷманд ҳукумати ноҳияда мактуб кардам. 4-5 сол ман беист давидам, чӣ азобҳо, ҳар рӯз даводави зиёд кардам. хушбахтона замина ба ман доданд, вале ман
урда замина шумода нишон метиҳем. Ман чанд сол мешавад, 9 сол мешавад, 8 сол мешавад, ман намуд даҳами замин ростигап як санг болои санг мондагӣ нестам. бародарои азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаем, инави замини ман аст. соли 2011 майра тариқи аризаи шаҳрвандӣ аз ҳукумати ноҳия қонунӣ гирифтам. мақсад чанд сол аз байн гузашт, қудрати мақсад ҳамин чиза бунёд кардан надорам. аз тарафи ҷамоат мода муҳлат мондагиам ки дар муддати мақсад 2 моҳ ё 3 моҳ бояд мо ҳамҷо ягон чи пӯшем, вагарна аз дасти мо ҳамин чиза мегирам. худтон мақсад фикр кинед ки ман чандин солҳо даводав кардам, ҳамин замина дастрас кардам. агар инро аз дасти ман бигирам, ман хеле зарари калон мебинам. як бародари азиз лутф кардан, мақсад ба ман як камаз қуму санг гирифта доданд, дигараш ҳамин хел истодагӣ. муҳлате ки аз тарафи ҷамоат ба мо доданд барои бунёд кардани хона дар ҳамин замин тӯли 3 моҳ мебошад. ман бисёр як дар ҳолати ноговор қарор дорам, чаро ки наметавонам дар танҳогӣ худам дар ҳамин ҷо ягон чи бунёд кунам. мақсад аз ҷиҳати иқтисодии молиявӣ наметавонам ки ягон чиз дар ҷо бунёд кунам. аз ин рӯ аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки агар дастгирӣ мекардед, хеле кори нуран алонур мешуд. пас аз такудавҳои зиёд, ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ ба Шаҳобиддин Ҳабибов барои сохтмони манзил қитъаи замин ҷудо кард. вале бо сабаби оҷизӣ ӯ имконият надорад ки барои фарзандонаш хоначаи бунёд намояд. агар Шаҳобиддин аз уҳдаи сохтани манзил набарояд, қитъаи замин аз даст меравад. орзуи ягонаи ин марди аз дидаи бино маҳрум он аст ки илоҷе карда аз хоку лой ҳам бошад як кӯбадча созад, то ки зану фарзандонаш орому осуда зиндагӣ намоянд. хай бародаро мисол якдигарӣ кати иттифоқанд, созанд, фарзандои падар кати иттифоқ. мардум айдар берунад хоҳарҷон. мо занако инами кӯдако ҷангу ҷанҷол мешаванд, додувоӣ мекунанд, мезананд якдигари шума. ма пушти кӯдак намегирам, хай занои ҳеварон боз дигар пушти кӯдак мегиранд. ҳамин як қилвак бошаву ай худмон боша, ҷудо бошем, ба ҳамин вай худмон зиндагӣ кунем. ҳамин эҳтиромона хоҳиш мекунам одамое ки мисол сарватманданд, чизанд, ба мо ёрдам кунанд. ман кӯшиш мекунам ки ҳамин мақсад зиндагиро пеш барам, яъне дилмонда нестам. чизе ки худо ба ман дод, ман шукр мекунам. ин яке аз мушкилотҳои сахттарини ман ҳаст. агар ин кор мисол барори худро ёвад, ман ҳамин хонаро мисоли ҳам заминро дастрас кунаму хона бунёд кунаму мақсад ин яке аз пешравиҳои ман мешавад. танҳо ман дар ҳамин оила ман худам мақсад мебарам, кор мекунам, ризқу рӯзи фарзандонамро дастрас мекунам. рӯзе ман мисол барам кор кунам, ҳама рӯз мақсад гуфтам ку ман барои фарзандонам ризқу рӯзӣ мебиёрам. рӯзе ки ман набарам корда, фарзандони ман мақсад ёфтан мехӯранд, наёфтан мешинанд. агар мақсад нафароне бошанд ки моро хуб дарк карданд, яъне ҳис карданд ки мо чӣ мушкилот дорем, ман метавонам бигӯям ки мо дар 5 вақт намоз дар ҳаққи эшон дуо мекунем. инро ваъда метиҳем дар дунё ва дар қиёмат ки дар ҳаққи эшон дуогӯ ҳастем. картаи хизматрасонӣ аз бонки эсхата дорам. бо метавонам номерои телефони ман инҷа бигзорам. номерои телефони ман 907 70 47 50 мебошад.